салому алейкум бародаро, хушомтон ба канали ман. Марҳамат, якте лайк дареқ надортон илтимос аз шумо ҳеҷ чӣ намбаравад. Простам те якта лайка мондан. Ин лайк барои худам не, барои видео паҳн шуда он кас харидор шудан. Илтимос ҳамин. Бародаро, ҳамин аком мондан 5 қатор 50 сотиқ дарахти боғи зардолушон ай мана бародаро. Боғи зардолушон дарахтош ҳамин 20 сола зиёд ки кам не. Mana birodarjono benton боғи нағз 5 қатор 50 сотиқ. Масъалаи документаш бародаро, масъалаи документаш ин шахсӣ собствени бародаро. сурато шиша хурмоишамай сони бинигоришамай якдубеқ абрикосшамай сони қабитиёшо бародаро ин хел сепшинондагӣ. нархаш 150,000 сомон бо савдо мешад иншоалло. мана бинтон обаш оби қирғиз бемалол обаш постоянный ҳай. мана як ҳафтаам шудаги неомондагишо мана намиш баланд заминош нағз постоянный обашай. мана обашам шумо гуфтам аку масъалаи яш обаш бепулу аммо оби ами очуртон ки мегирид фақат ами обмон одам ба пули обишам метид халос, оби мондагишам пулишам метид халос, розӣ мекунид тамом. ин худшам миро бошна ё худатон овора монида меша. як бор дига гузашт вайкара мегузарам, гуфтам мегузарам, нархаш 150,000 сомон. документаш шахсӣ бародаро. ҳар қаторашан ами 14 бех 15 бех дарахташай. ҳар қаторашанда мана 14 бех 15 бех дарахташай, дарахтои калон. сон ин қадишам ва себоша ман шумурдагим не. фақат зардолу, дарахти зардолуш 15 бехи 5 қатор 50 сотиқ. документаш шахсӣ. нархаш 150,000 сомон. мана бо мегӯям, мана агар ягон хел саволотон бошад, номери ман якрананда 988 47 00 28. ҳама занг мезанед то ман овора нишон медиҳам, бо гам мезанем. барои дастгириётон якҷаҳон ташаккур бародаро. миннатдор. худотон эҳтиёт кунтон. худо нигаҳбон.